ҷасуру тавоно буданд, солиму бардам зистанд, ба муваффақиятҳои гуногун ноил гаштанд ва дар умум таблиғгари тарзи ҳаёти солим буданд агар шиори варзишу варзишгарон буду ҳаст, имрӯзҳо аниқтараш замоне ки кишварамон истиқлолияти комил ба даст овард, ҳамакнун варзишгарони мо зери шиори муаррифгари Тоҷикистон дар сатҳи ҷаҳонӣ гаштанд, кӯшиш мекунанд ки муаррифгари давлату миллати хеш бошанд. дуруд азизон, нашри 44-ми барномаи публисистии ҷаҳонзебро манзуратон мегардонем ва айни ҳол дар меҳмонии мо қарор доранд нафаре ки устоди дараҷаи варзиши байналмилалӣ аз намуди қайқронӣ дар байдарка ва каноэ Шаҳриёр Даминов. Хуш омадед ба барномаамон. ман мияддори худро ба шумо мерасонам ки ба ин барнома маро таклиф кардед ва сипосгузорам. саломат бошед. Хуб, Шаҳриёр, бояд бигӯям ки навъи варзиши интихоб кардаи шумо яке аз навъҳои варзиши писандидаи ман ва шояд аксари тамошобинон бошад, зеро ба об рабт дорад, об тозагӣ, зебоӣ, вале фикр мекунам ба намуди варзише ки шумо машғул мешавед на кам балки зиёд мушкил аст. Хуб, Шаҳриёр, лутфан бигӯед ки дар чӣ қадар муддат шумо тамоми нозукиҳои навъи варзиши қайқрониро аз худ кардед ва умуман бигӯед ки аз кай боз ба ин намуди варзиш машғул ҳастед? ман тӯли 10 сол аст ки ба ин риштаи варзиш машқ мекунам, тамрин мекунам ва ман гуфтаниам ки ин варзиш на он қадар осон аст, камтар мушкил аст, барое ки чунки ҳамин дучархаро ҳай меронӣ, ҳай мекунӣ, зуд меафтӣ. ин дар болои об баланси худро бояд қапӣ, аз ин ҷиҳат камтар мушкил аст. ва байдарка ва канои гуфтанӣ аст ки дар инҷо байдарка дар қайиқ мешинӣ, аз ду тараф қайиқро ҳай мекунӣ ва намуди ман дар як зону местӣ ва қайиқро ҳай мекунӣ. ин навъи ман мушкилтар аст. мумкин ки дар як моҳ ёдгирӣ шиштанашро, баъдан боз рост рафтанашро байдарка бошад осонтар аст. Хуб, Шаҳриёр, ки ва ё чӣ боис шуд ки масалан шумо маҳз ҳамин намуди варзишро интихоб кардед? Гуфтед ки ин варзиш душвор аст, он ҷо бояд баланс риоя карда шавад. мураббии ман Зориҷон Абиёв дар наздикии ман зиндагонӣ мекард. аз ин лиҳоз ман медидам ки бародарон ба ин навъи варзиш мераванд. мо дӯстон ҳама ба ин варзиш рафтем ва дар он ҷо машқ кардем, тамрин кардем ва ҳама на он қадар писанд шуд ва ман дар ин варзиш бисёр як гуфтани мураббии ман мегӯяд ки ту талант дорӣ, истеъдод дорӣ. тезтар ба ин варзиш машқ кардам, ёд гирифтам, дар мусобиқаҳо ҷо гирифтам, ҷомҳуравӣ. аз ин лиҳоз ба ман як завқи калон шуд ки ман бояд дар ин варзиш машқ кунам. Ба намуди варзиши қайқронӣ машғул шудан, он ҷо фикр мекунам аз ҳама бештар дастон кор мекунанд. ҳамин гуна аст? дастон, миён, ҳамаи бадан кор мекунанд. шумо ба ғайр аз он ки масалан тамринҳои худро дар намуди варзиши қайқронӣ пайваста анҷом бидиҳед, боз дар ягон варзиши дигар машқ мекунед? мо рӯзҳое дорем ки мо бояд баскетбол, волейбол, футбол тамрин кунем. чанд шиноварӣ ҳастанд ки дар ин варзишҳо бо мо мерем, фоида доранд, ба ин варзишҳо машғул мешавем. яъне ҳатман бояд ба дигар навъи варзиш ҳам машғул шавед барои энержӣ гирифтану барои қувваи дасту бозуро зиёд кардан. бале. дар оғоз гуфтем ки шумо устоди дараҷаи варзиши байналмилалӣ аз намуди қайқронӣ дар байдарка ва каноэ ҳастед. лутфан бигӯед ки фарқ миёни байдарка ва каноэ дар чист? байдарка ин як навъи дар қайиқ мешинӣ, ба ду зону мешинӣ ва дар навъи ма бошад ба зону дар қайиқ рост местӣ. аз ин лиҳоз инаш каноэ ва инаш байдарка мебошад. Шаҳриёр, мо аз тарҷумаи ҳолатон фаҳмидем ки шумо чандин карат чемпиони Тоҷикистон ва чандин карати дигар чемпиони Осиё ҳастед, маҳз аз ҳамин варзиши қайқронӣ. Хуб, лутфан бигӯед ки бароятон чӣ гуна муяссар шуд касб кардани ин гуна унвонҳо? Масалан, чӣ чизро аз даст додед, чӣ чиз бурд кардед?
برای چمپیون شدن در این نوع ورزش باید اولین این مربی خوب است که با تو تکنیک نشون میده، با تو نازکی های ورزش رو نشون میده و با من مربیان خوب هستن که با این راه ما را روانه کردن و من با آنها میانه‌داری خود را رسانیدم که من چمپیون شدم. از ورزشگر تنها تمرین کردن، مشق کردن و غالب شدن است. یعنی تمامی سعی و کوشش خود را باید با آن روانه کند که در مسابقات سطح جهانی شرکت ورزد و جایهای نمایان را اشغال کند و بالاخره چمپیون گردد. بله. شهریار، اولین مسابقاتون در سطح جمهور کی بود؟ سال 2010 من با این ورزش مشغول شدم. اولین مسابقه جمهوری من در آنجا بود که من طول یک هفته تمرین کردم و در این نوع کنوی دو کاسه که در آنجا من جای اول را اشغال کردم. طول یک هفته مشق کردم و قهرمانی جمهوری تاجیکستان شدم در قایق 2 نفره. فکر میکنم این برایتون یک خاطرات خیلی هم فراموش نشونده است که بعد از مدت یک هفته شما توانستید در مسابقات سطح جمهور شرکت ورزید و صاحب جای اول گردید. برای همین مربیان میگن که تو استعداد داری، برای همین از این لحاظ ترک این ورزش نکن، همیشه پیش. بله. بهترین. خوب شهریار، از روزهای اول با ورزش، یعنی با نوع ورزش قایقرانی مشغول گردیدنتون قصه کردید. همچنین از اولین مسابقه که در سطح جمهور در آن برآمد کردید حرف زدیم. فکر میکنم اکنون وقتی آن رسیده است که درباره اولین مسابقه که در سطح جهانی شرکت کردید و من بیرون از کشور اشتراک کردید و مثلا موفقیت به دست آوردید، یا من فکر میکنم ورزش همین گونه است که بعضا وقت غالب میبری، بعضا وقت مغلوب میشه. مهم اشتراک کردن و مهم یک کشور رو معرفی کردن است. خوب، اولین مسابقه‌تون در سطح جهانی کی بود؟ سال 2011 اولین مسابقه من با جمهوری اسلامی ایران بود که در آنجا من خیلی خرسند بودم. در آنجا باختم و با پیش خود مقصد گذاشتم که من سال دیگر در مسابقه بیرون از جمهوری باید من مدال گیرم برای دولت خود. بعداً با سال 2013 با چمپیونات آزاد با دولت ازبکستان سفر برگشتیم. در آنجا در مسافت 200 متر من جای سوم را گرفتم که این اولین مدال بعد استقلالیت میشد که در از نوع ورزش قایقرانی شما به دست آوردید. ورزش قایقرانی. شهریار، گفتید که اولین مسابقاتون بیرون از کشور سال 2011 هم بود و این رو هم ذکر کردید که خردسال بودید. شما متولد کدام سال هستید؟ آن زمان چند سال داشتید؟ آن سال 13 سال داشتم. یعنی نوراس بودید که در مسابقات سطح جهانی اشتراک کردن رو شروع کردید. بهترین. خوب شهریار، هر نفر ورزشگری که در اولین مسابقه شرکت میکند و کوشش میکند کشورش رو معرفی کند، یعنی در سطح جهانی، بعد از آن فکر میکنم با روحیه بلند و با تمام خواهش سعی و کوشش خود را با آن روانه میسازد که باز هم تمرین کند و بیرون از کشور رود و تاجیکستان رو، مثلا کشور خود را معرفی گر باشد. و چگونه که ما شنیدیم شما چند قبل از یکی از مسابقات سطح جهانی برگشتید و آنجا مدال طلایی کسب کردید. بیاید از این مسابقه سطح جهانی حرف بزنیم. در ماه مارس در دولت هندوستان که در آنجا کوبک جهان گشت، در آنجا من در مسافه 500 متر سازوار جای اول گشتم و در 1000 متر جای سوم رو و 200 متر باشد جای دوم رو اشغال نمودم. این مسابقه خیلی مسابقه خوب بود. از این لحاظ در ماه مارس نه اونقدر با گفتی ورزشگرمون در پیک بودیم و حالا باشد ما رو در ماه اوگوست مسابقه لیتسینزیونی که برای توکیو 2020 کوتا داده میشد، ما بر آنجا مشق‌های خود رو سر کردیم، دوام داده ایستادیم که در آنجا باید ما در پیک بیاییم و دولت خود رو در آنجا معرفی کنیم. توکیو 2020 یعنی بازی‌های المپیک سال 2020. یعنی ورزش قایقرانی هم یک نوع ورزش المپیک است. بله. این حال شما تمام کوشش خود را با آن روانه کردید که با مسابقات المپیک رخصت بگیرید و اونجا اشتراک کرده تاجیکستان را معرفی گردید. برایتون در این روند موفقیت می‌خواهیم باور که شما و هم‌مسلکانتون در این مسابقات سطحی با نفوذ جهانی شرکت میکنید و تاجیکستان را معرفی کرد میشود.
хуб гуфтем ки қайқронӣ ҳам як навъ варзиши олимпӣ аст. Чӣ бояд кард ки ба мусобиқоти сатҳи олимпӣ рохат гирифт? соли 2019 дар ин риштаи қайқронӣ дар давлати Венгрия, Маҷористон дар онҷо чемпиони ҷаҳон мегардад. Дар онҷо бояд то панҷум ҷоро дар финал афтем. Агар то панҷум ҷо натонистӣ ва ту рохат дода намешавад, моҳи марти 2020 дар давлати Таиланд дар онҷо чемпионати Осиё мешавад ки Осиёро қаҳрамони Осиё бояд шавӣ, ба ту литсензия дода мешавад. Агар натавонистӣ дар моҳи майи 2020 кубоки ҷаҳон мешавад, дар онҷо бояд натиҷаи хуб нишон диҳӣ. Дар онҷо сессияи сетарафа мешавад ки ба ту квота медиҳанд. Натиҷаи чемпионати Осиё, натиҷаи чемпионати ҷаҳонро нигоҳ мекунад, ба ту квота дода мешавад ва моҳи август 2020 сафар бармегардӣ. яъне ин мусобиқаҳо пеш аз баргузории мусобиқаи олимпӣ баргузор мешавад ва он ҳам ба хотире ки рохат бигирӣ ба мусобиқоти сатҳи олимпӣ. Бале. Шаҳриёр, агар дар умум бигирем, шумо иштирокчии чӣ қадар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ҳастед? Масалан, боз дар кадом кишварҳо тавонистед Тоҷикистонро, кишвари азизамонро муаррифгар бошед? соли 2015 дар давлати Индонезия дар онҷо чемпионати Осиё шуд ки ман дар онҷо охирон соли байни наврасон буд. Дар онҷо ман дар масофаи 200 метр ҷои аввалро гирифтам. Ин чемпионати Осиё буд. Баъдан 2016 дар давлати Узбекистон кубоки Осиё буд ки ман дар онҷо байни калонсолон якумин қадамам буд. Дар онҷо ҷои дуввумро гирифтам кубоки Осиё. 2017 аввалин бор байни калонсолон дар давлати Чин чемпионати Осиё шуд ки дар масофаи 1000 метр байни калонсолон ҷои дуввумро гирифтам. Ин аввалин натиҷаи беҳтарини ман буд ки байни калонсолон баъди дар даврони истиқлолият ин аввалин медал мебошад аз нави қайқронӣ. Баъдан 2018 давлати Индонезия бозиҳои Осиё шуд ки аз Тоҷикистон бисёр варзишгарони беҳтарини ҷумҳурӣ рафтанд. Дар байни онҳо ман ҳам сазовори ҷои медал гаштам, ҷои дуввумро гирифтам дар масофаи 1000 метр. Баъдан ҳоло гап задем ки натиҷаи 2019 ман ин натиҷаи тозаатон дар моҳи март буд. Хуб Шаҳриёр, аз таҷрибае ки касб кардед, дар назар дорам таҷрибае ки аз мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ касб кардед, ба фикратон мувофиқи хулосаи худатон варзишгарони тоҷик аз варзишгарони масалан хориҷ чӣ фарқ доранд? Дар назар дорам қайқрононро. Сатҳи тамринашон, масалан сатҳи пешравияшон чӣ гуна аст? аз пешравӣ гӯем ин навъи варзиш дар Тоҷикистон на он қадар пешрафта аст. Дурустӣ мо ҳамаи саҳи кӯшишро мекунем дар Тоҷикистон, ҳамаи кӯлҳои зебо дорем. Ин навъи варзиш барои қайқронӣ дар Тоҷикистон хеле ҳам хуб аст ва мисли дигар давлатҳо мо шароите ки дар ин кӯлҳо тамрин кунем надорем. яъне барои масалан ба навъи варзиши қайқронӣ машғул шудан ҳатман бояд кӯлу обанборҳои махсус ҷудо карда шавад. Масалан ман дар кӯли ҷавонон тамрин мекунам ва ҳозир ба мо кӯмак расонида истоданд. Мо метавонем ки дар дигар масалан Норак, Вахш, Искандаркӯл дар онҷо тамрин кунем. Аз ин лиҳоз ман натиҷаҳои хуб нишон доданд, ба ман кӯмак карда истоданд. Пештар ман дар кӯли ҷавонон тамрин мекунам, ҳозирам тамрин мекунам ва вақте ки ман дар мусобиқа мебарам, масофаи ман 1000 метр аст ва кӯли ҷавонон бошад 500 метр аст ва ман бояд 500 метр равам то бихӯрам, боз 500 метр дар мусобиқа танҳо 1000 метр. Аз ин лиҳоз мо мушкил мекунем, мо кӯл надорем. яъне аз ҷиҳати масалан кӯл ё обанборе ки масофааш ба масофае ки ҳамун ба талаботи мусобиқа ҷавобгӯ бошад, мо ҳамин камбудиро дорем фақат. Ва чанди қабл ҳам дар ноҳияи Муъминобод вилояти Хатлон як мусобиқаи қайқронӣ низ баргузор шуда буд ки дар онҷо ҷавонон ширкат карданд ва фикр мекунам ки ин иқдомоте ки Федератсияи қайқронии Тоҷикистон гирифтааст баҳри масалан пайдо кардани чеҳраҳои нав, варзишгарони нав хело ҳам мусоидати хуб мекунад ва баҳри рушди ин навъи варзиш дар Тоҷикистон кӯмаки худро мерасонад. Ва дар умум агар бигирем қайқронони Тоҷикистон он дастовардҳое ки доранд мувофиқи маълумотҳои мо хело ҳам дастовардҳои хуб аст, дастовардҳои олӣ аст. аз он лиҳоз ки масалан худи шумо ҳам гуфтед ки ин навъи варзиш дар кишвари мо на он қадар пешрафта аст. Шояд аз ҳисоби бошад ки
баъзе ҷавонон намехоҳанд ба ин намуди варзиш машғул шаванд ё шояд аз он ҳисоб ки шумо худатон гуфтед камтар варзиши мушкил аст? Не, ман фикр мекунам ки ин варзиши шавқовар аст. Ман аз ин фикр мекунам ки ҳама мехоҳад ба ин варзиш як бор дар қайиқ шинад. фикри худи ман ҳамин аст ки бисёриҳо намедонанд ки ҳамин навъи варзиш дар Тоҷикистон ҳаст ё не. яъне барои рушду равнақ додан ҳатман таблиғи хуб мебояд. зуд барномаҳо шавад, зуд чорабиниҳо шавад ва фикр мекунам ин иқдомро Федератсияи қайқронии Тоҷикистон мегирад ва кӯшиш мекунад ки ин навъи варзишро таблиғу тарғиб кунад. хуб, Шаҳриёр, аз мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ иштирок кардатон ҳарф задем, аз мусобиқоти дар сатҳи ҷумҳур иштирок кардатон ҳарф задем ва аз ин навъи варзиш ки варзиши ҷавон аст бигӯем баъд аз истиқлолият касб кардани кишварамон ҳарф задем. хуб, барои нафароне ки хоҳиши онро доранд ки ба ин навъи варзиш машғул бишаванд чӣ маслиҳат медиҳад ҳамчун як навъ варзишгаре ки дастовардҳои сатҳи ҷаҳонӣ дорад? ман хеле хурсанд мешавам ки агар дигарон биёянд ба ин навъи варзиш машғул шаванд, ман дар он ҷо кӯшиш мекунам ки ба онҳо нозукиҳои ин варзишро расонам ва ёрӣ расонам ба мухлисон ва варзишгароне ки ба ин варзиш омаданианд. Ман гуфтани аст ки биёед, ман ба шумо ёрӣ кӯмак мерасонам. беҳтарин иқдом. хуб, Шаҳриёр, ташаккур барои як суҳбати хело ҳам хубу барои як суҳбати хело ҳам самимиятон. анҷоми барномаамон расидааст, вале пеш аз анҷоми барнома як бахше дорем. дар ин бахш ба шумо 5 савол пешниҳод мекунем. шумо бояд ба он кӯтоҳ ва самимӣ ҷавоб бигӯед. хуб, саволи аввал ин гуна аст. мегӯянд медали олимпӣ арзиши гарон дорад. шумо агар соҳиби 3-4 адади ин гуна медал мешудед, як ададашро мефурӯхтед? не ба фикр. барое ки ин медали олимпӣ ба арақҳони ҷабин ба даст меёяд. хело ҳам талош мекунед. касе варзишгар аст, ин худ медонад. саволи дуюм. оё ягон маротиба фикри онро карда будед ки тарки варзиши қайқронӣ мекунеду ба варзиши дигар, масалан ба футбол машғул мешавед? не, як бор тарки варзиш карда будам ва ба дигар варзиш фикри дигар варзишро рафтанро накардам. танҳо тарки варзиш кардам ва падари ман ба ин варзиш маро овард. яъне дубора бо баргаштед рӯи варзиши қайқронӣ. хуб, саволи сеюм. чӣ гуна навъи истироҳатро меписандед? истироҳати ман рости кам истироҳат дорам ва истироҳати ман ин мебошад ки вақте ки ман мураббӣ мегӯяд ки ту масалан як ҳафта истироҳат ки ман зуд ба пеши бобоям меравам. яъне ба диҳа? истироҳататон дар диҳа хубтар мегузарад. хуб, саволи чорум. диска клуб рафтаед? не. аниқ? хуб, саволи панҷум. маротибаи охир кай ва барои чӣ гириста будед? охирон бор ин ашкони ман дар бозии осиё дар он ҷо рехта буд. вақте медоед тидо ба даст овард? не, бозии осиё августи 2018 буд. беҳтарин. хуб, бовар дорем ки ба ин саволҳо ҳамон ҷавобҳои самимӣ додед. Шаҳриёр, бори дигар бароятон ташаккур мегӯем ки даъвати моро пазируфтед ва дар барномаи мо ширкат кардед. раҳмат. саломат бошед. шаҳриёр даминов ҷавони хоксору ватандӯсти тоҷик ки тавассути ҳунару истеъдоди варзишии худ тавонистааст дар чандин мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ширкат варзаду кишвари хеш муаррифгар шавад, имрӯзҳо муваффақияти худро пеш аз ҳама дар орому обод будани давлати худ мебинад. зеро танҳо оромиву осоиштагии сартосарии кишвар аст ки имрӯзҳо варзишгарон ва умуман ҷавонон аз тамоми соҳаҳо миллату давлати худ дар арсаи ҷаҳон муаррифгар мешаванд. шаҳриёр даминов ки ҳанӯз даврони ҷавонияш шурӯъ шудааст, дар намуди варзиши қайқронӣ муваффақ гардидааст. ин муваффақияташро шумораи зиёди мусобиқоти иштирок кардааш чӣ дар сатҳи ҷумҳур ва чӣ дар сатҳи байналмилал исбот мекунанд. ӯ дар мусобиқоти қайқронии кишварҳои ба мисол Узбекистон, Қирғизистон, Россия, Чину, Таиланд, Ҳиндустону Бразилия ва Олмон бо гирифтани ҷойҳои аввал муаррифгари миллату давлати тоҷикон гардидааст.
шаҳриёр шаҳрвандест намунаи ибрат ва лоиқи пайравӣ. пас барояш мегӯем ки Шаҳриёр Даминов, ту бо ҳунари варзишият ҷаҳонзеб ҳастӣ. хуб Шаҳриёр, чун аз суҳбатамон воқиф гаштем, шумо тамоми саъю кӯшиши худро авон ба он равона кардаед ки дар мусобиқоти олимпӣ ширкат варзед ва ҳамин гуна тавонед ки кишварро, Тоҷикистони азизро дар сатҳи ҷаҳонӣ миёни дигар кишварҳо муарриф гашавед. барои ин раванд, барои ин кор масалан барои шумо муваффақиятҳои беназир орзу мекунем ва бовар дорем ки аз рӯдаи ин кор мебаред. хуб, ба хотири он ки шумо як нафар варзишгаре ҳастед, дар умум агар бигирем як нафар шаҳрванде ҳастед ки Тоҷикистонро дар чандин мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ аз навъи варзиши қайиқронӣ маърифӣ кардед. ҳамакнун телевизиони Сафина ҳамин гуна иқтидом гирифтааст ки ба ин хотир ба ин гуна чеҳраҳо як ҳадияи кӯчак тақдим кунад ва он ҳам дар шакли диплом. дипломи навбатӣ ба шумо тақдим карда мешавад. муборакатон бод. сипосгузорам ки телевизиони Сафина чунин варзишгаронро мисли ман ба ин барнома таклиф мекунанд. аз ин лиҳоз раҳмати худоро ба телевизиони Сафина ба шумо расонидаам. саломат бошед. бинандагони азиз, ёдовар мешавам ки дар нашри навбатии барномаи публисистии ҷаҳонзеб як нафар варзишгари муваффақи кишварамон, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ оид ба қайиқронӣ дар байдарка ва каноэ, чемпиони Тоҷикистон, чемпиони Осиё аз ҳамин намуди варзиш Шаҳриёр Даминов. ҳамин ҷо барномаи публисистии ҷаҳонзеб ба анҷом мерасад ва инро фаромӯш насозед ки тоҷикон тавассути ҳунару маҳорати худ ҷаҳонзеб ҳастанд. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.